салом бинандагони азиз, дар нашри навбатии барномаи навиди 7 рӯз аз студияи RTJ муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро манзурии шумо мегардонем. Идибеки Саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. Садҳо шаҳрванди Тоҷикистон беш аз як ҳафта мешавад ки дар гузаргоҳи Озинки, Сагарчин ва Маштаква дар марзи Қазоқистон бо Русия наметавонанд ба Русия ворид шаванд. Кормандони гузаргоҳҳо баъди тафтишҳои дурудароз рӯзе танҳо 4-5 мошини шаҳрвандони Тоҷикистонро иҷозаи вуруд ба Русия медиҳанд. Шоҳидон дар наворҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр карданд мегӯянд мушкили тафтиш танҳо бо шаҳрвандони Тоҷикистон аст. Нигаронии мусофирон ки шумораашон 500-600 нафар гуфта мешавад дар он аст ки мушкилоти онҳо баррасӣ намешавад. Ёдовар мешавем ки чунин ҳодиса айнан дар гузаргоҳи Сагарчини бо шаҳрвандони Тоҷикистон моҳи апрел рух дода буд. Пас аз ҳодисаи Крокус дар Русия ки мақомоти ин кишвар аз гумонбарон шаҳрвандони Тоҷикистон ном бурда буданд, тафтишу фишор ва ихроҷи муҳоҷирони тоҷик афзоиш ёфт. Русия аз оғози ҷанг дар Украина қариб 10 000 муҳоҷиронро ба ҷанг фиристодааст. Маълум нест ки аз ин шумора чанд нафар аз Тоҷикистонанд. Ин оморро Александр Бастрикин, раиси Кумитаи тафтишоти Русия рӯзи 27 июн дар як нишасти байналмилалӣ дар Санкт-Петербург гуфтааст. Ӯ гуфтааст: мо ҳилаеро ёфтем ки муҳоҷирон оҳиста-оҳиста аз Русия бираванд ва зикр кардааст ки дар ин маврид муҳоҷирон худ Русияро тарк мекунанд. Ба гуфтаи ин мансабдори рус, беш аз 30 000 нафар дастгир шуданд ки шаҳрвандии Русияро гирифта, вале худро дар қайди ҳарбӣ гузоштан намехостаанд. Мақомоти Тоҷикистон борҳо эълон карданд ки иштирок дар амалиётҳои низомии кишварҳои дигар ҷавобгарии ҷиноятӣ дорад. Маълум нест ки аз Тоҷикистон чанд нафар ба ин ҷанг ҷалб шудааст, вале номи даҳҳо нафар аз онҳо пас аз вафот расонаӣ гардиданд. Мақомоти Тоҷикистон танҳо иштироки 100 маҳбуси тоҷикро дар ҷанги Украина тасдиқ карда буданд. Аҳмадшоҳ Комилзода, рӯзноманигор ва муовини аввали раиси ҳизби демократии Тоҷикистон боздошт шудааст, хабар медиҳад Радиои Озодӣ. Дар ин бора маълумоти расмӣ нашр нашудааст ва назари наздикони Комилзода низ дастрас нест. Манбаъҳои ин расона гуфтанд ки Аҳмадшоҳ Комилзода аз 15 июн дар боздоштгоҳи муваққатӣ нигаҳдорӣ мешавад. Ҳамзамон дар манзили ӯ кофткол сурат гирифта, компютер, қайдҳо ва телефони дуввуми ӯ мусодира шудааст. Маълум нест ки Комилзода ба чӣ гумонбар аст. Ин ҳодиса дар ҳоле сурат мегирад ки 12 июн Саидҷафар Усмонзода, собиқ раиси ҳизби демократии Тоҷикистон ва вакили парлумон бо гумони кӯшиши ғасби ҳокимият боздошт шуда буд. Аҳмадшоҳ Комилзода то барканории Саидҷафар Усмонзода аз вазифаи раиси ҳизби демократии Тоҷикистон муовини аввали ӯ буд ва баъди раиси ин ҳизб интихоб шудани Шаҳбози Аброр низ муовини аввали ин ҳизб интихоб шуд. Аҳмадшоҳ Комилзодаи 72 сола солҳои 90 узви раёсати созмони Растохез ва муддати директори телевизиони Тоҷикистон буд. Соли 1993 ҳамроҳ бо чанд рӯзноманигор боздошт ва муддате дар зиндон буд. ӯ ҳамзамон ба ҳайси сухангӯи комиссияи оштии миллӣ ва хабарнигори Садои Амрико дар Тоҷикистон кор кардааст. Се духтар дар ноҳияи Ҳамадонӣ ҳангоми обозӣ дар кӯл ғарқ шуда ба ҳалокат расиданд. Ҳодиса 22 июн дар деҳаи Боғистони ин ноҳия рух додааст. Духтарон ки яке 20, дуюми 15 ва хурди 11 сол доштанд, ба хонаи бобояшон рафта дар яке аз кӯлҳои наздик обозӣ мекунанд ва ғарқ мешаванд. Чанде пеш раисати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон хабар дода буд ки дар 6 моҳи охир 40 ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст. Дар пай ҳодисаҳои нохуш 17 ноболиғ, 12 хурдсоли то синни мактабӣ ва 11 ҷавон ба ҳалокат расиданд. Дар Тоҷикистон ҷазо барои сеҳргарӣ, фолбинӣ ва ҷодугарӣ вазнинтар шуд. тибқи тағйироте ки ба кодекси ҷиноятӣ ворид шудааст, барои сеҳру ҷоду ҷазо дар намуди ҷарима дар ҳаҷми калон ё то 2 сол зиндон пешбинӣ шудааст. ҳамзамон мувофиқи моддаи 240 илова 1 кодекси ҷиноятӣ аз ин пас такроран ба сеҳру ҷоду машғул шудан ҷиноятӣ собита мешавад. мувофиқи тағйироти воридшуда ба кодекси ҷиноятӣ барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ, агар чунин кирдор дар давоми соли баъди татбиқи ҷазои маъмурӣ содир шуда бошад, бо ҷарима ба андозаи аз 1500 то 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, аз 108000 сомонӣ то 144000 сомонӣ мувофиқи нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар соли 2024 ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 1 то 2 сол ҷазо дода мешавад. қаблан барои ҷодугарӣ ва фолбинӣ танҳо ҷазои маъмурӣ пешбинӣ шуда буд ва ҷарима дар ҳаҷми аз 40 то 50 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ситонида мешуд. дар Тоҷикистон мубориза бо сеҳргарӣ ва фолбинӣ ва ҷодугариро пурзур карданд. давоми соли равон мақомот даҳҳо нафарро бо гумони фолбинӣ ва ҷодугарӣ боздошт карданд.
برنامه نوید 7 روز بود. مهمترین خبرهای تاجیکستان را با صرف کمی وقت از سامانه ما یورتیجی و صفحه‌های آن در تلگرام، اینستاگرام، فیسبوک، یوتیوب، تیک تاک و کانتکت پیگیری نمایید. خیر.